салом алайк ба ҳама подписчикони канали Фарик Медиа ва одамои халқи ютуб. имрӯз тасмим гирифтам ки я треки номҳо кунам. гуфте сабдан ки я треки номҳо шава боз зуд мешавад. хай гап дар заминаи монам бародаро. треки номҳо мекунем. имрӯз гуфтам видеоша мепартом то ҳафтаи дигара чанд хай ном ҷамъ шава мехонам. Не рӯз якшанбе, рӯз чандамай 25 рӯз. то ҳафтаи дигара рӯзи якшанбе дигари чанда мебия мехонем номо ҷамъ шавад дар тай комментария номотона бинависем бародаро. ба қарибӣ трек мебурая ва дар ки ҷо вохӯрдаем дар ки ҷо шиносидаем қатъи номои арӯсотон бинависем. иншоаллоҳ меконем ша бохшама дар паноҳи худо бошем. ай шумо дастгири мо пешравед.